Алҳамдулиллоҳ вассалоту вассалому ало расулиллоҳ. Аз Худованди бисёр тавоно ва бузург дуогӯ ҳастам, ки Худованд дар ҳар ҷое ки бошед, дар ҳифз ва амонаш нигаҳбонтон бошад ва ҳама орзуҳои неке ки чӣ дунявӣ бошад, чӣ ухравӣ бошад, Худои меҳрубон аз шумо бароварда гардонад. Алалхусус ҷамъи бародарои мое ки дар ғарибӣ ҳастед, Худованд корҳотонда, фаъолиятҳотонда барору баракату кушоиш насиб кунад. Бародарои азиз ва гиромӣ, як мавзӯи бисёр доғи рӯз, хеле ва хеле муҳим, иншоаллоҳ ман ба самъи шумо мерасонам, ки ин ҳаҷ рафтан замоне ки, яъне ё қарздор ҳастед, ё бо пули қарз шумо мехоҳед ки мақсад ҳаҷ равед. Оё ҳамин аз назари дини худмон, аз назари шариати худмон, оё барои одами қарздор иҷозат ҳаст, ки рафта мақсад хонаи Худоро ибодат кунаду зиёрат кунаду ҳоҷӣ шаваду гашта биёяд? Бародарони азиз ва гиромӣ, ман медонам, ки ин мавзӯъ камтар мавзӯи нозукам ҳаст. Як ҳадисам аз паямбари гиромиам дорем, саллаллоҳу алайҳи васалам, ки каллиму нноса биқадри уқулиҳим, албатта бо мардум бо миқдори ҳамон дарку фаҳмишу ақлш суҳбат кунед, зеро баъзе нафарҳое ҳаст, ки шояд ин суҳбатҳоро ё нодуруст қабул мекунанд, ё ғаразнок қабул мекунанд, ё шояд ки баъзе бародарое ки дар ин кор ба манфиати онҳо ҳаст, ба фоидаи онҳо ҳаст ва мардума аз дурусту нодуруст будани рафтани ҳаҷ бо қарз огоҳ ки намекунанд, шояд ҳар гуна қабул карда бошанд. Вале мо ба бигем ки назари онҳо, ба қабули онҳо албатта ҳеҷ аҳамияте барои ман надорад, зеро ки ман як масъулияте ба зимма дорам, ки ин масъулият ҳам паямбари гиромӣ саллаллоҳу алайҳи васалам ба зиммаи ман гузоштааст, ки ла юъмину аҳадукум ҳатта юҳибба ли ахи ма юҳиббу ли нафси. Паямбари гиромӣ фармуд, ки имонат комил нест. Бин, мақсад ишора ба сӯи ман ё ишора ба сӯи ҷамъи бандаҳои Худое ки имрӯз аз ин кор манфиати зиёд мебарем, вале дурусту нодурустша мақсад барои мардум огоҳ намекунем. Ишора мекунад, ки имонҳотон комил нест то он замоне ки он чӣ барои худтон дӯст медорем, барои бародари мусалмонтон дӯст надорем. Яъне албатта раҳи дуруста ёфтан, дар раҳи дуруст қадам задан, ки ман ки илми ӯра дорум, огаҳӣ аз ӯ ки дорум, дигарро агар огоҳ накунум, паямбари гиромӣ мегӯяд, ки тра имонат комил нест. Алло раҳмат кунад Муҳаммад Иқболи Лоҳуриро, мегуфт: тарсам аз шарми ту дар рӯзи шумор, пурсадад он обу рӯю эътибор. Илми ҳақ аз ҳазрати мо бурдаӣ, пас чаро бар дигарон наспурдаӣ? Ҷаноби Муҳаммад Иқболи Лоҳурӣ мегуфт: аз як суоли Парвардигорум рӯзи қиёмат метарсам. Он чӣ суол аст? Ин аст, ки мо аз неъмати илми дин вақте бар ту додем, ҳамаи илми хондагита ба гӯши дигаро расонидӣ ё нарасонидӣ? Бубинем, бародарои азиз, хеле бигем барои соҳиб илмҳо ин хеле кори як масъулияти хеле гарон аст, ки Аллоҳи меҳрубон вақте ки мепурсад, ки оё донистагитона ба гӯши мардум расониден ё нарасониден, ё ин ки мақсад эҳтиёт кардем, ё ин ки тарсидем. Аз ин лиҳоз, яъне бигем, ба зиммаи мо, бародарои азиз, ин хеле муҳим аст. Аллоҳ раҳмату мағфират кунад ҷаноби шайх Саъдира, мегӯ: агар бинӣ ки нобинову чоҳ аст, дигар хомӯш биншинӣ гуноҳ аст. Вақте мебинӣ ки мардум ҳақиқатан мехоҳанд аҷр бигиранд, мехоҳанд савоб бигиранд. Мехоҳанд мақсад як заҳмати калонеро ба зимма бигирану, вале намедонанд, ки дар ивази ин ибодатшон савоб не, подош не, пеши Худои меҳрубон гунаҳгор шидистанд. Вақте ту мега инҳоро ки мебиниву онҳоро огоҳ намекунӣ, барои ту ҳам гуноҳ навишта мешавад, зеро ки сабаби гумроҳии онҳо, сабаби дар хато рафтани онҳо шумо ҳастед, ки албатта мардума огоҳ накардед. Ё Алло раҳмат кунад Суфи Аллаёра, мегӯ: аждаҳои хуфта дар чоҳе, меравад ҷониби ӯ аъмое, ту ки тида хабар намесозӣ, бо мусулмония чӣ менозӣ? Албатта ҳамин амалҳову кирдорҳоеро ки имрӯз мебинӣ, мақсад мардум нодуруст ё хато, ё як бигем дар ӯ дастури шариат нест, вале ира дидаву вале хомӯш мебошӣ, ё ира дидаву худта ҳамчун мисли нобино мегардонӣ, оё ба дин, ба мусалмонӣ ту чӣ менозӣ? Аз ин лиҳоз, бародарони азиз ва гиромӣ, дар ҳар як сухани мо, дар ҳар як ҳарфи мо аҳамият битем, ки оё мо аз китоби Худо, паямбар берун мебироем ё намебироем. Оё бубинем, ки ҳамин далолатҳои мо мақсад ба манфиати хоб динмон ҳаст ё на, оё фармудаи Худову расулмон ҳаст ё на. Пас меоем сари мавзӯъ. Ҷамъи уламо, ҷамъи донишмандон мегӯянд, панҷ чиз барои ҳаҷ рафтан муҳим аст. Барои оне ки шумо ҳоҷӣ шавед ё барои оне ки ҳаҷ равед, панҷ чиз яке аз шартҳои бигем қабули ҳаҷе. Якум, мусалмон будан. Дуюм, ба синни балоғат расидан, яъне ба синни балоғат расидан, ки чӣ гунае ки дар шариат мақсад ана бачаҳоро 12 мегӯем, духтарҳоро 9 мегӯем. Агар ҳамон аломатҳои булуғ дар ӯ пайдо нашид, баъдан мисол аз синни соли 15-солагӣ инҳоро ҳамчун синни балоғат мегӯем, яъне дар синни балоғат расидагӣ бошанд. Сеюм, ақлҳошон дар ҷошон бошанд, яъне девона набошад. Чаҳорум, озод бошад, яъне ӯ замонҳо ки ғуломдориҳо буд, яъне ғулом набошад, озод бошад. Панҷум, иститоат дошта бошад. Иститоат ба маънои имконияти молӣ дошта бошад, яъне маблағу пулу шароит дошта бошад. Бародарои азиз ва гиромӣ, мо ду навъи ибодат дорем: ибодатҳои баданӣ дорем, ибодатҳои молӣ дорем. Ибодатҳои баданӣ мисли намоз, мисли рӯза, ё мисол ибодатҳои баданианд, яъне инсон бо ҳаракату бо ҷисмаш анҷом медиҳад. Ибодати молимон бошад, ин закот аст, ки аз моли доштагимон закот метем. Вале боз ибодати бигем молии дигармон, ҳам молӣ ва ҳам баданӣ, ин ҳаҷе, ки ҳам ба ҳаракату ба ҷисм, ҳам ба маблағ анҷом меёбад. Барои ҳамин ояти Қуръон сароҳатан баён мекунад. Шумо сураи Оли Имрона бибинед, ояти 97: аузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим, валиллаҳи ала нноси ҳиҷҷулбайт ман истатоа илайҳи сабила. Аллоҳи меҳрубон, бин, барои ҳар як одам ошкоро аст. Маъно чи аст? Аз барои Худо ҳаҷ кунед, ба хотири Худо ҳаҷ кунед, ҳаҷҳотон холисона бошад. Ва ине ки замоне ки иститоатша дошта бошед, яъне имконияти молӣ дошта бошед. Мо зод ва роҳила мегем, мо зод ва роҳила мегем, яъне ҳатто дар замонҳои пештар, ки олитари самолёт набуд, киштӣ набуд, мошин набуд, мардум 6 моҳу 1 сол барои зиёрати ҳаҷ мерафтанд. Шариат мегӯяд, ки ҳамин як соле ки ҳамин одам аз хонаш баромадаву меравад, бо гашта меояд, бояд яксола ҳатто хӯрокаи таъминоти хонаш то омаданша ҳатто таъмин бошад. Баъзани ин бо маблағе дар дасташ дошта бошад, ки мисол дар роҳ меравад, бо гашта меояд. Ана ҳамин қа имконият дошта бошад, баъд вай мегӯяд дар гарданаш ҳаҷ фарз мешавад. Имрӯз, бародарои азиз, имрӯз Мо ки иборати мисол сафарҳои мо иборат баланди баланд то як моҳ аст, камтаринаш мисол 10 рӯз аст, як ҳафта аст. Аз бас ки бисёр рафту омадҳо хеле осон шудагӣ аст, вале барои ин ҳам маблағ дар кор, яъне маблағ дар кор. Агар мо дошта бошем ҳамун маблағи ҳаҷа ва боз ҳам дар хона ҳамаи имкониятҳои хонаводамон агар ҳама таъмин бошад, дар ҳамин ҷа баъд дар гардани мо фарз мешавад, ки мо рафта мақсад ҳаҷа чикор кунем? Адо кунем. Аз ин лиҳоз маълум мешавад, ки ояти Қуръон сароҳатан гуфтааст: «Ман истатоа илайҳи сабила». Шумо агар қудрат ва қуввати пул, мол, шароити ҳаҷ рафтана дорӣ, фарзандакот мақсад шикамбошон серанд, танакошон пӯшидаанд, бубин, соҳиби хона ҳастӣ, соҳиби, бигем, он чи ки аз, бигем, асосҳои хона ҳастанд, ҳоҷатҳое ки аслие ки дар даруни хона ҳаст, ҳамаи инҳо таъмин ҳаст, ҳаминҷа дар гарданут чӣ мешавад? Ҳаҷ фарз мешавад. Ҳаминам, бародарои азиз ва гиромӣ, дар умр як бор, дар умр як бор. Ҳамин паямбари гиромимо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар умр як бор ҳаҷи фарзӣ кардааст. Шумо метавонед, ҷаноби имом Бухорӣ, имом Муслим, имом Термизӣ ҳатто меорад ҳазрати имом Қатодаро, вақте ки Анас ибни Молик, аз Анас ибни Молик вақте пурсид, разияллоҳу анҳу, вақте пурсид, паямбармон чанд бор ҳаҷ кард? Гуфт: як бор ҳаҷ кардан. Иам соли ҳамун 10-уми ҳиҷрат буд ва ояти фарз шидани ҳаҷам соли 9-уми ҳиҷрат буд ва соли 10-умаш паямбармон рафтан ҳаҷ карданд ва баъди ин 13 моҳ баъд, яъне як сол болотарак, ҳазрат ҳаёта падруд гуфтанд. Аз ин лиҳоз дар умрмонам як бор дар гарданмон фарз аст, ки мо рафта ҳаҷ кунем. Аз ин лиҳоз, бародарони азиз ва гиромӣ, маълум шуд, ки барои нафарҳое ки шумо қарздоред, барои нафарҳое ки ҳатто дар мисол муҳоҷират бошед, бисёртон ипотека гирифтагӣ, яъне ё хона харидед, ё мошин харидед, ё замин харидед, хулас, аз банкҳо ҳатто қарз доред, дар гардани шумо, бародарои азиз, фарзу воҷибу суннат нест, ки шумо мақсад рафта ҳаҷ кунед. Шумо бояд ки қарзҳоро аз гардантон соқит кунед. Тамоми уламову донишмандо мегӯянд, одами қарздора ҳаҷш саҳӣ намешавад. Ман панҷ чизе ки барои дуруст шудани ҳаҷ буд, ба гӯши шумо расонидам. Яке аз амонҳо имконияти молӣ боша мега, яъне одами камбағал, одами қарзидор, инҳо, бародарои азиз, дар гарданашон ҳаҷ фарзу воҷиб нест. Шояд шуморо инсонҳое пайдо шавад, ки чӣ мегӯянд: «Э хай, бародари азиз, бизанад, ки ту мисол ипотека гирифтай ё қарз гирифтай, мумкин и 20 сол, 25 сол да ту ира мисол қарза канда натонӣ, баъд мести мақсад ҳаҷ нокарда». Бародарои азиз, ин суханҳои аблаҳонай, ин суханҳои ҷоҳилонай, ин суханҳое аст, ки шуморо дар таҳрик медаранд, шуморо фиреб мекунанд, то ки, бигем, болои сӯхта як намако, то ҷое ки дасти шуморо бигиранд, то ҷои шуморо дилбардорӣ кунанд, ки шумо мақсад одами қарздор ҳатто рафта дар онҷа ба ҳузури дилтонам ҳаҷ карда наметонед, шумо дар андешаи қарзотон ҳастед. Аз ин лиҳоз, яъне, ба гапҳову сафсатҳои ино дода нашену ҳар чизе ки барои шумо ба хотири Худо мегем, шумо гӯш кунед, ки дар гардани шумо фарзу воҷиб нест. Яъне бин, ки шариата, ки шумо вақте ки падару модаротонро хизмат мекунед, дар чеҳраи падару модаротон назари раҳмат мекунед, вақте шумо меред намози ҷумъа мехонед, вақте шумо дили як бародари мусалмонро хурсанд мекунед, Аллои меҳрубон дар номаи аъмолтон ҳамун сарфу харҷу заҳмати ҳоҷира дар номаи аъмоли шумо ҳам менависад. Аз ин лиҳоз ин маъно ягон ғазаби Худоро надорад, ягон маъное, бигем, ки яъне паст будани шуморо дар пешгоҳи Худо надорад, ки шумо замоне ки дар дунё қарздор шудед. Ба ин хотир, агар шумо бо ҳамин қарзҳои доштагитонам шумо рафта агар ҳаҷам карден, ҳаҷотон дар назди Аллоҳ ва Расул ҳеҷ саҳеҳиятам надорад ва ин ҳаҷи мақбулам, мабрурам ҳисоб намехӯрад, ҳисоб намехӯрад. Баъзеҳои дигармон қарздор як тараф, василаҳое ки барои зиндагимона мефурӯшем, мошиномона фурӯхтем, говомона фурӯхтем, заминҳомона фурӯхтем, бачаҳакомон бигем ба як меҳнату заҳмату мушкилот кор мекунанд, маҷбур мекунем ки мара мақсад ҳаҷ равон кун. О, ҳамсояи мо ҳаҷ рафт, унаву амакит ҳаҷ рафт, унаву янгат ҳаҷ рафт, унаву апат ҳаҷ рафт. Яъне бибин ки аз рӯи бахелиҳомона, аз рӯи ҳасадмона, аз рӯи кинаҳои доштагимона мо дар пешмон мақсад мегузорем ки бирем ҳаҷ кунем. Охир ин ҳаҷ аз куҷо дуруст мешавад? Мега бо худододагон ситеза макун, онҳоро Худо додааст. Касеро мебинед ки имконияти молӣ дораву мерава ҳаҷ мекунад, бо онҳо мо бародарои азиз, модарои азиз бахел нашем, бахел нашем. Ба бахелия мо якбора гунаҳгор мешем ва бо ҳамин мақсадам агар рафта ҳаҷам кунем биёем, ҳаҷи мо ҳам дуруст намешавад. Зеро якумш шароит надоштем, дуюмш ки ниятҳои мо ниятҳои нек нест, ниятҳои мо ба хотири Худо нест. Аз ин лиҳоз ман дар ин ҳамун сухани шоир ки мегуфт ки дилхуш аз онем ки ҳаҷ меравем, дилхуш аз онем ки ҳаҷ меравем, ғофил аз он, ғофил аз он ки каҷ, ғофил аз он, ғофил аз он ки каҷ меравем. Бин, хурсандем ки ҳаҷ мекунем, вале намедонем ки мо дар ин иродаи ҳаҷ мо ниятҳои нодуруст кардагӣ. Барои ҳамин ман ҳамчун як масъул ба зиммам буд, ба самъи шумо расонам ки ҳамун нафарҳое ки ҳатто агар ягон қарздора хоҳад ки ҳаҷ равон кунад, ҳамун қарздора қарзша биканад, албатта бародарои азиз, ин беҳтару ин болотаре. Қарзҳошона биканед, маҷбуршон накунед ки биё ҳаҷ биред. Ӯ зарурат дорад, ӯ хастагӣ дорад, ӯ мондагӣ дорад, ӯ аз қарз бечора на намозе бигем дуруст хонда метавонад, на таоме бигем ба мувофиқи табш хӯрда метавонад. Барои ҳамин қарздорое ки ҳастед, Худованд ҳамаи мушкилототонро осон кунад. Вале Суфёни Савриро Худо раҳмат кунад, то ҷое мегӯ ки ҳатто одами қарздор ҳаққи хӯрдани гӯшт надорад. Ба маънои чӣ мегӯяд? Ба маъное ки тезтар қарза биканад, тезтар қарзша биканад. А имрӯз вақте шумо бо 2-3 ҳазор доллари дигарро бурда дар унҷа сарф мекунед, харҷ мекунед, ман 1000% мегӯм ки шумо дар ҳамун ҷамъ сари тоза надоред, дар ҳамун ҷамъ дилотон дарманде ки шумо мисол одамои қарз доред. Нагирен аз банкҳо қарз нагирен, мисол хоб барои ҳаҷ рафтан ё кадомед ки қарздори банки, ипотека чизе бошад, ҳамин зимма дар қарз ҳаст, дар гарданат ҳаҷ фарзи воҷибу суннат нест. Накунӣ кора ки ҳаҷ дар пешгоҳи Худованд ҳеҷ қабулият надорад. Ва нафарҳое ки дар ин корҳо масъулед, масъулед, мақсад мардума ҳаҷ мебаред, хоб ҳамин масъаларо шумо фаҳмонед, шумо гӯед, шумо баромадо кунед. Иншоалло шояд бародарое бошанд ки ҳамонҳо ҳам мисли ҳамин марворӣ хоб таъкид кунанд ки бародаро қарздор бошед, мақсад шумо нияти ҳаҷ накунед, билен ҳам қарзотонро бикунед. Не ки баъзе гургҳое ҳастанд ки барои фарқе надорад, барои ҳам як чанд фоизи пули тура ки дар кисаш мезанад, ӯ кай парвои ту дорад ки ту қарздорӣ, ту дармандӣ, ту чӣ ҳолат дорӣ. Аз ин лиҳоз дар ҳаминҷа ман суҳбат ма бародарои азиз тамом мекунам, вале иншоалло гумонам ҳамине ки шумо мақсад он чизеро ки ман, он чизеро ки ман барои шумо хостум гӯюм, иншоалло шумо ира фаҳмидед. Вале барои бародарое ки дар ин ҷамъ ногуфта намонад, барои бародарое ки мақсад Қуръон чӣ хеле ки ҳадисҳои паямбармон, ҳадиси имом Муслим аст ки ҳазрат мисол вақте гуфтанаш ҳазрат ҳар як сол як бор ҳаҷ бирем, мегӯяд то 3 бора вақте ки суолш кардан, ҳазрат сукут кардан, гуфтанд не, мақсад дар гардани шумо фақат воҷиб ҳамин аст ки як бор дар умрҳотон равед. Яъне як бор дар гардани мо ҳаҷи фарзӣ фарзай, вақте имконият моншид мерем. Дафъҳои дигарша бародарои азиз хеле ниёзмандои зиёд дорем. Ба Худои меҳрубон қасам, ман гоҳ-гоҳ ҳамин беморхона бародароро хабаргирӣ мерам, нафарҳое ҳастанд ки дар $500, дар $600 ҷарроҳӣ дар мақсад дар навбат истодагия надоранд. Та агар рафта дасти ҳамура бигирӣ, ҷарроҳӣ ҳамура ба ҷо биёрӣ, иҷозат шуде, ба худо поатама чак мекунад. Мо хеле бигем ниёзҳои зиёд, ҳатто дар баъзе ошхонаҳо бирен, бачакҳое ки мисол бигем толиб илманд, яъне студентанд, пешхизматӣ мекунанд, ҳам мехонанд, ҳам пешхизматӣ мекунанд. Масалан, мо метавонем ки ай пулҳое ки дар унҷа бурда сарф мекунем, ки ба ҷуз мақсад ҳаҷҳои такрорӣ фақат як амри мустаҳабай, бибин, як амри мустаҳабай, вале дасти инҳоро гирифтан, дили инҳоро хурсанд кардан фарз воҷибай. Мо вақте инҳоро кӯмак мекунем, ҳам мехонанд, ҳам мақсад бештари вақтшона дар кор не, дар хондан сарф мекунанд, пагам ё мутахассис мешаванд, дар мардуми мо, дар фарзанди мо, дар миллати мо хизмат мекунанд. Оё ин хуб нест? Ҷой доре мардикоро истодагӣ кор мекобанд. Ман агар бурда 2000 3000 доллара ҳамонора 100 долларӣ тақсим кунам, бародарои азиз, ба Аллоҳ қасам, ай ҳаҷи ҳамон такрорие ки ту мекунӣ, даҳҳо садҳо бор, ба худо қасам, ҳамин савобаш болотара. Ба Аллоҳ қасам, даҳҳо баробар аз ӯ дар инҷа савоби зиёд мегирӣ. Ё дар маҳаллаотон мисол ҳаст ки мардум ниёзи ба об доранд, ниёзи ба таъмири роҳ доранд. Бисёр чизое аст ки мо мисол дар унҷо мақсад маблағҳомона сарф кунем. Шумо бисёр, худо хоҳад, дар ин масъала ҳам молтон зиёд мешавад, ҳам ризогии Аллоҳро дар меёбед. Худованд оқибатомона ба хайр, имономона бо саломат нигаҳ дорад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.